барои чӣ дар бисёри беморон коксартроз пайдо мешавад ё ки артрози зону пайдо мешавад? дуруд ҳамдиёрони азиз, ман Бахтиёр Шохев, табиби халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон. имрӯз мехоҳам бо шумо аз таҷрибаи корӣ дар бораи коксартроз суханронӣ кунам. барои чӣ дар бисёри беморон коксартроз пайдо мешавад ё ки артрози зону пайдо мешавад? мо аҳамият додем баъзе беморон табобат мекардем, лекин аз коксартроз пешгирӣ карда наметавонистем. ва аз соли 2015 то соли 2023 ман тадқиқот бурдам. барои чӣ, чаро бисёри беморон ба коксартроз мепечанд? вақте ки мо тадқиқот мебурдем, беморонро ба рентген, ба томография равон мекардем, табобат мекардем ва дар охир аҳамият додем ки агар дар сутунмуҳраи панҷум ва шашуми сутунмуҳра устуғончакҳои зиёдӣ мебарояд, остеофит. организми инсон ин система ҳаст. организм худаш намак истеҳсол мекунад, худаш спирт истеҳсол мекунад, худаш равғанни дар кор истеҳсол мекунад. вақте ки остеофитҳо мушакҳоро зер мекунанд, торҳои асаб ҷояшон танг мешавад, система кораш суст мешавад. вақте ки шамол мехӯранд, шамол ба сидаличи нерв меравад, мушакҳо варам мекунанд. сидаличи нерв ба болои қӯймучҳо мегузарад. вақте ки ба болои қӯймучҳо мегузарад, сидаличи нерви аллакавҷаи воспаление гирифтагӣ организмро зарар мерасонад, ба дигар узвҳо воспаление меравад. аз ҳамин сабаб бемор шамол ки хӯрд, оҳиста оҳиста ба некроз ва ба коксартроз мепечад. инро мо дар тадқиқоти 8сола ва 9солаи худ дидем. вақте ки мо аҳамият додем устуғончакҳои зиёдтиро мо аз тори асаб дур мекунем, дар он лаҳза организми инсон нафас мекашад, воспаление оҳиста оҳиста мебарояд ва организм ҳамон равғани даркориро ба тарафи кос медиҳад, ҳам ба зону медиҳад. дар ҳамин лаҳза мо пешгирии коксартроз мешавад ва артрози зону. агар ҳар як табиб аҳамият диҳад ба чорбанди миён ва ба ҳамин устуғончакҳои зиёдтӣ, мо бисёри беморонро аз ҷарроҳии коксартроз пешгирӣ мекунем. агар мо хоҳем ки остеофитро чихе бартараф кунем, дар ин лаҳза ҳатман мо бояд чиликҳои худро, ҳиссиёташро баланд кунем. вақте ки чиликҳо ҳиссиёти баланд доранд, дар он лаҳза мо остеофитро ҳис карда метавонем ва остеофитро мумкин ҳаст ки тоб дода, каналро кушода. вақте ки канал ки кушод, торҳои асаб озод мешавад, грижа аз танаи нерви озод мешавад, организми инсон нафас мекашад ва системаи организм ба кор медарояд. дар ин лаҳза пешгирии коксартроз мешавад ва артрози зону. ҳар як табибе ки ҳиссиёти чилики худро баланд кунад, ёрдам ба халқи худ мешавад. агар мо маҳси манолиро хушрӯ ёд гирем ва маҳси нуқтавиро хушрӯ ёд гирем ва ҳиссиёти чиликро баланд кунем, дар он лаҳза мо коксартрозро пешгирӣ мекунем. саломат бошед. раҳмат барои таваҷҷӯҳатон.